Рай, ана ки бародарома ячи мегум, нигоҳ кунед. Язна арӯз дорӣ? Номероша роҳӣ кун гап чапш кунем. Назиров Найсадиди мега язна арӯз дорӣ? Короче гӯш кун. Мега? Мара Найса мега ки умед язна арӯз дорӣ? Умед язна арӯз дорӣ? Нигоз мами ба худо ку ай гапи чап ма безор шидам. Нигоҳ коз ячи мемонам. Ҳами ака да вақти промои худат буда ки. Нигоҳ. Айоча нагеш пана беақли чӣ таёча мегирӣ? Назиров 008. Кия вай? Умед? О, И полирос дурузиёи ту ай пишти экран яч девонагӣ мекардиан ку шеринар? ака нигоҳ ки ака чхелай ҳаёта намедонанда. Аму Инстаграма дидиан кам видео мекунем. Ака Шоруф мегӯш тури ака. Беамну каниса вай. Ина. Эне Умедҷон. Бе або. Ябо бесохи хнависеса. Чӣ мега? Гӯш ки ака. Гӯш кен Айоча, не Назиров. Ина бес меҷа. ака. Ина гӯш ки бе Назиров. Ти қадар мардак бошӣ, мехези оз ина ҷота гап мезанӣ ё мехези миёй, ини қадар бачаҳои хубем. Мехези миёй кӯ ай пеши ҳамун кора кардан метавонӣ айоча қор меги ку ҳамун модар меги бе ина як саволи оддӣ ҳаматон да. Меги оча тамегом ина. Ноз мехези миёрам қатъи очаам рӯпарӯ мекунам. Як кор кардан натонисӣ чӣ? Ва ман мехезем калата дар кунут мезанам. Мешава бачо кадомид роз ина бихе бинависоз ина. Ина кадомид мардак. Амура биги скрин коз бе мамура биём скрин. Не ма ура медонам ки аҷо тамом бесоли инам кадомид мардаки меги оча тагон меги. Ина мехези миёрам қатъи модарам рӯпарӯ мекунам кадомида дастат мебиёя. Не бина ина не кадомитон ай даст мебиём гина ман модар тамегом меги ина. Ай дасти кадомида бия ки меги оча тамегом. Ай даст наёмад чина ман қатъи очаам рӯпарӯ мекунам. Чӣ кор мекунӣ ина? Ай кудак. Мара ку мара я хело одамон мегуфтанд мегомуд ё мегуфтанд ама одамон хичон мурдан хичон нагоиданд. Фаҳмиди додарҷон? Я чизе ка намедонӣ гап наза. Номер тарои ки мега? Боло ки або? Ина номером. Кадомид занг мезанӣ? Ака медонӣ чӣ? Короче Не кадоми бейна аст? номером ку гире занг зане ку чико кард наметоне. Ина ку биги бинавис и қаёча хоҳад мекунӣ. Ку биги бинавис ку чико кард ай дасти чӣ меоя ина? Модар меге? Бегам номерота